беҳуда устодон нагуфтанд: саъдиё шерозиё таълим маде бадзодро. бадзод агар таълим гирад, сангезанад устодро. афсӯс ки вақтҳои охир курнамакҳо хело бисёр шудаги ҳастанд. агар мову шумо имрӯз дар бораи ин курнамакҳо гап назанем, ино рӯз аз рӯз зиёд шуда истоданд. با سگ نان دادم و سگ مایلم شد با سگ نان دادم و سگ مایلم شد ال نگهبانی تمامی منزلم شد و بی فرقیتی انسان و حیوان با سفله خوبی کردم قاتلم شد سگ برده اینان بیندودم جوانن پیداست از آن که قدر اینان میدانن. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам ки хубу бардам бошед. навори бобои лангария тамошо кардам. ман 100% бобои лангария мефаҳмам. рӯзҳои охир афсӯс ки хеле бародарои мо ба қадри як одамгарию ба қадри инсоният расидан кам шуда истодааст. бобои худораҳматиам мегуфтанд некӣ куну ба дайро парто. ин одамои некӣ намедонистагӣ, ин одамои чиркин, аммо оби дайроам чиркин карданд. бародари азиз, некӣ карда ба дайро партофтан хело кори хуб аст, иншоалло савобашам ҳаст. лек агар мову шумо блогерҳо, мисол шахсиятое ки мисол дар ҷамъият камтар кори нек мекунем, бисёр кораи нек кардагӣ ҳастанд. бои лангари ман хуб мешиносам. акун дар наздик рости гап намешиносем, якдигар кати гап ҳам задагӣ нестем. тамошо мекунам 500,000 1 миллиону 2 миллион ҷамъоварӣ кардан осон нест. як рӯз ду рӯз барои як бемор, барои як ҳамватан додан, ин корро ҳар кас кардан наметавонад. барои ҳавай бародари азиз, биёед ба қадри бародаромо, ба қадри ҳамватаномо расем. дилшикаста накунем одамое ки мисол камтар хизматшон барои бародаро, барои ҳамватано мерасад. ҳаракат кунем дар фикри якдигар бошем, дар фикри ободии як ҳамватан, ободии ватани азизамон Тоҷикистон бошем. ана мехе одамое ки мисли ҳоҷӣ гуфтанд, намедонам ва ҳоҷӣ бошад ё не, бовар кунед бисёр ҳастанд ки ваёед мо рӯи навор намебурем. моям мепурсанд ки кор дорем, мегӯем раҳпулӣ мепурсад. раҳпулӣ хаб баъзе бародаро назаратон намегирад. 500 рубле, 1000 рубле то 2000 раҳпулӣ партофтагӣ ҳастем, гашта телефона ҷавоб додагӣ нестанд. ихе бародаро ҳастанд. барои ҳавай бародари азиз, биёед ба қадри якдигар расем. аммо одамое ки хизматшон мерасад барои як ҳамватан, ҳамдиёр, қадрашояд донем. ҳамин блогерҳо мисол хизмат мекунанд баъзешон, аммо лайку падилитса кунед, наворошона дастгирӣ кунед, ин ягон қин нест. ман мебинам вақтҳои охир камтар бегонапарастӣ бисёр шудагӣ. бегона бовар кунед саги девона мегӯям. бегона як рӯз не як рӯз бегонагиша мекунад. бояд патриот бошем, бояд ватани худро дӯст дорем, ҳамватанои худро ҳурмату эҳтиром, ҳамватанои худро ба қадршон расем. ин ҳоҷӣ ман оле боварӣ дорам ки оле буромада бахшишам мепурсад. барои чӣ ки мо мана бои лангари зиёда аз 3-4 сол шуд блогер ҳастам. якум бор дар бораи бобои лангари ҳамахел навори чиза фаҳмидем ки боварам намебиёд ки 1000 2000 ҳамон ки гирифтагӣ бошанд бои лангари. бародари азиз, биёед ба қадри якдигар расем, якдигарро озор надем, дашном накунед. баъзе бародаро хейтиро ба қадри ҳамватан расидан осон нест. нахуд даромада дашном кунед, модару падару як намуд ақоратҳо мекунед, шарм намекунед. аммо комментариям ва перевод мешавад ба дигар забонҳо. ақорату дашном фақат дар комментари ютуби тоҷикӣ, ҳамаш не. ҳамин хеле мумкин аст 100 та одам бошад ки мумкин оно тоҷик набошанд. бародари азиз, бояд ба қадри якдигар расем.
якдигарро ҳурмат кунем. бародари азиз, мо қарор дорем дар шаҳри Екатеринбург дар хизмати шумо ҳастем. корҳои постоянно дорем. чунин авиакасамо кор карда шудааст. корҳо аз 1600 2000 сар мешавад, ҳафтаеш кати мегиред. эхене ки як моҳу 2 моҳ задеш ка бошад, ду мисол ин ҳафта кор каред, ҳафта дига ҷумъа ба мегиред. барои хоҳаро, барои модаро ҳаста кор, рӯзи душанбе кор каред, ҷумъа ба пулатона мегиред. номерои ман дар зер навор мешавад. занги шуморо интизор ҳастем. дар фикри якдигар бошем.